То боздид Суман. Ана авлончак омад полис. Ба авлончак шиштан мехоҳӣ? Рав духтарам, рав. Нест духтарам? Биё ширинам. Пуфак харидам ак полис. Ту пуфак мехоҳӣ? Шуд духтарам. Ман ҳозир рафта барои ту пуфак мегирам. Пуфак фурӯш. Духтарана онҷост, ҷаноб. Дар алвончак бозӣ дорад. Бес мане пуфаки дарозакша бигирам. Тамом. Рафта духтарчаро биёред. Суман. Модар, модарҷон. Дарҳол бояд равем. Зуд бош. Ин зан ки аст? Чӣ кор мекунад онҷо? Суман! Саг бачаҳои Сухрот. Духтарчаро аз даст надиҳед. Ман ӯро мехоҳам. Намурдааст? Чӣ хел намурдааст? Аз ин Суқроти девона ҷонам халос намешавад магар? Ӯро тарконидам, боз намурдааст? Бовар ку бародарам, одами бадро ҳеҷ чиз намешавад. Хайр дидӣ ки ту ӯро тарконди, одами бад ки буд намурд, мисли худат. Кафидӣ, намурдӣ, аммо ту одами хуб ҳастӣ. Комиссарам, ҳамин канони девонаро ман дар 360 волт часпондам, паданалат ҳечи нашуд. Агар хуга мезад, бирён мешуд. Ҳайвон ба ҷои бумбура баръакс соз шиду мо дар бало мондем. Куҷоеш каҷ буд, рост шид. Э Шавкат, ман чӣ мегӯям, ту чӣ мегӯӣ? Ҷонам ба лаб расид. Ҳозир қасдамро аз ту мегирам. Хомӯш Э бош. бародар, ӯ бонуро аз дастам гирифте? Э хомӯш бош. Э Суқрот дар куҷоаст, медонӣ уна? Ягон хабар нест. Дар куҷо буданашро намедонам. Аммо агар дастгир кунем, хабарашро ба ту мерасонам. Худам. Тамом, тамом, ман ӯро дар куҷо ёбам медонам. Пеш даро меравем. Куҷо мерем, аввал гап зан? Пеш даро охир меравем, гуфтам. Эй, ҳа. Аз ин корҳо дур бош. Бори дигар бинам дастгир мекунам. Тамом. Хайр. Унал, дар ҳаётат як бор мардӣ кардӣ. Чака парто. Э пеш даро. Беақл. Хазинаро буё, он 2% шайта. Афтад дар гур. Амаки полис дар он ҷо монд, бисёр хавотир мешавад. Парво накун, духтарам, ман ба ӯ хабар медиҳам. Майлаш, биё рафтем. Ҳаминҷо исто. Модар, чаро мо инҷо пинҳон шудем? Хомӯш бош лутфан, вагарна моро мешунаванд. Майлаш. Агар моро шунаванд, чӣ мешавад? Одамҳои бад моро дастгир мекунанд, духтарам. Ҳозир лутфан хомӯш бош. Ин хел бошад, хомӯш меистам. Куҷо шуданд? Ана он ҷоям, ана. Биё, духтарам, гурезем. Ист! Ака, полисҳо омаданд. Гурезед, гурезед, рафтем, мегурезем. Истед! Истед! Аз пасашон равед, таъқибашон кунед. Зуд! Суман, Суман, духтарам, бисёр тарсидам, бисёр. Хуб ҳастӣ? Хубӣ? Биё, меравем. Рафтем. Ҷаноб, кӯдакро гирифта натавонистем, полисҳо омаданд. Дарҳол рафтем аз ин ҷо. Тамом, рафтем. Бародар, ҳама ба ман нигоҳ дорад. Ягон либоси соз мепӯшидам. Охи, чӣ хеле овардӣ мара ба иҷа? Бе ин ҳам мисли инопланетянҳо ҳастӣ. Хомӯш бош, ҳозир вақте бо ту гап задан надорам, Шавкат. Аммо бин, охир ҳама дида хандида истодаанд. Чӣ кор кунам? Ором бош, бародар, ором. Рӯбоҳ онҷост, макони Суқротро медонад. Биё, пештаро рафтем. Салом, рӯбоҳ. Бахшиш. Салом алейкум. Алейкум салом. Хайр, рӯбоҳ, Суқрот дар куҷост? Суқрот? Кадом Суқрот? Ту магар ӯро натаркондӣ? Рӯбоҳ, вақти зиёд надорам, аз ту мепурсам, Суқрот дар куҷост? Ту маро масхара мекунӣ, калтакилас? Ака, намедонӣ магар? Суроғаи мурдаҳо қабристон аст. Суқротро мекобӣ, рафта қабристонро бин. Ин рафиқи хушрӯят кист? Бародар, дар либосҳоят гап нест неки. Ту ба худат нигоҳ кун, каме рӯбоҳ, мисли мурғ шудаӣ. Суқрот зинда аст ё мурда? Ҳоло ҳам намедонӣ мурғ? Ту киро мурғ гуфтӣ, ҳайвон? Мурғ не, рӯбоҳ гуфтам. Мурғ гуфтӣ? Э, бача, рӯбоҳ гуфтам. Ҳамин чӣ гуфт? Э, тамом, рӯбоҳ, ҳозир вақти инҳо нест, боз сар накун. Бародар, бигӯ ҳамин маро чӣ гуфт, ҳа? Э, рӯбоҳ, инро як су гузор, раҳояш кун. Акаҷон, чизе бисёр напурсидам ку. Фақат мехоҳам донам, ки вай маро чӣ гуфт. Тамом, қавл медиҳам, ки ба ӯ коре намекунам. Э, ту рӯбоҳи хуруси шағоли, ту чӣ? Ман ай ту метарсам, ман ай ту наметарсам. Чӣ зӯрӣ дорӣ? Наметарсам. Бародар, ту хомӯш бош, бисёр гап назан, касе аз ту чизе напурсидааст. Э, челикта ба мара пистолет нака, ҳайвон. Э, илтимос, ба ман бигӯ, ҳамин маро мурғ гуфт? Эй, рӯбоҳ, аз ин феълат ҳеҷ даст накашидӣ. Ҳамин одам мурғ гуфт ё не? Мурғ гуфт. Чӣ? Мурғ гуфт? Ҳа. Ман аз мурғ қибобам, ту инро медонӣ. Ту киро мурғ гуфтӣ, а? Ҳайвон, маро рӯбоҳ мегуфтӣ, қаҳрам намекард, лекин мурғ гуфтагии ман аз модараш таваллуд нашудааст. Э, бародар, туро мурғ нагуфтам, рӯбоҳ гуфтам. Ман тура рӯбоҳ гуфтам. Мусиқӣ ки баланд ай, ту мурғ шунидӣ. Бародар, ҳамин мурға фаҳмон. Чӣ гуфтӣ? Рӯбоҳ. Ман рӯбоҳ гуфтам. Э, рӯбоҳ, аз ҳад нагузарон, ин силоҳро дар ягон ҷоят мезанам. Бачаро раҳо кун, э, худоё. Тамом, э? Рӯбоҳ гуфта бошад, проблема нест. Хато кардааст, ӯро мебахшем. Биё, кани як буса гирем, оштӣ кунем, биё. Рӯдзеби шапалоқ, иқ одами безебӣ. Калтакиласам, хел одаморо аз куҷо меёбӣ? Қай, ман рафтам. Ё худои меҳрубони ман. Ин мурға бибо ба мара зӯрӣ мекуна, э? Чӣ хел гап задан аст? Сабр кун, ин як девона аст, тағйир наёфтааст. Уф. Асабома вайрон кард, ба худо. Шин, сабр кун. Ана ба ту. Лабай ҷонам. Зиё, ту дар куҷо ҳасти? Садои мусиқӣ меояд? Вай, ман дар вай ҳастам. Зиё, гӯш кун, агар ба ман дурӯғ гӯӣ, ҳама кор барбод меравад. Дар дискоклубам. Чӣ? Дар дискоклуб ҳастӣ? Мебахшӣ, ту чӣ кор дорӣ дар дискоклуб? Вай, садоят тамоман намеояд. Дар зери замин ҳастем, барои ҳамин садоят намеояд. Зиё, дарҳол ба берун баромада ба ман занг мезанӣ. Фаҳмидӣ? Зуд бош. Ана бигир, сӯхтем. Чӣ шуда? Чӣ мешавад? Зуҳро занг зад, дар куҷое мепурсад? Рост ша бугӯ, ҳақиқат талхам боша, рост ша бугӯ. Гӯ ки ай паси Суқроти ҳайвонем. Раҳмати калон, Шавкат. Намеарзад. Бисёр фикри хуб гуфтӣ. Раҳмат. Агар гӯям ки аз паси Суқрот ҳастам, Зуҳро маро дар як лаҳза тарк мекунад. Бояд аз бало дур бошам, вагарна духтар маро тарк мекунад. Дуруст гуфтӣ, бародар. Агар ту аз бало гурезӣ ҳам, бало омода туро меёбад. Ҳаёти ту ҳамин аст. Раҳмати калон, раҳмати калон, Шавкат. Ҳаётам ҳамин аст, хайр? Бале, ҳамин хел бадбахтӣ. Хомӯш, хез, рафтем. Дар дискоклуб чӣ кор мекунад, а? Аниқ арӯсбозӣ рафтааст. Чӣ гап? Дар дискоклуб чӣ кор доштӣ? Шарм накарда аз паси духтарҳо медавӣ ҳоло ҳама? Ин чӣ хел гап аст, Зуҳроҷон? Ман ғайр аз ту ягон гули дигарро бӯй намекунам. Аз барои худо ин хел фикрҳоро накун, диламро нашикан. Зиё, гӯш кун, бисёр гап назан. Охирон бор аз ту мепурсам, шаб дар дискоклуб чӣ мекобӣ ту, ҳа? Шавкат, мо дар дискоклуб чӣ мекобем? Хазинаро кофтестем. Бас кун хазинагӯиро, беақл. Кадом хазина? Мо гумшударо мекобем. Чӣ хеле гумшуда? Ту чиҳо гуфта истодаи, Зиё, а? Гумшуда? Як одам гум шудааст. Бо Шавкат якҷоя ӯро мекобем. Чӣ? Чӣ хел одам? Одами одам? Зиё, ба саволи ман дуруст ҷавоб деҳ. Киро кофту коб доред? Намедонам. Чӣ хел намедонӣ? Чӣ хел намедонӣ? Одаме ки намедонӣ чаро мекобӣ? Одами шиносро чаро мекобем, Зуҳро? Одами ношиносро мекобем. Ҳамин хел не, Шавкат? Бале, янга, бале, ҳамин хел аст. Лак шоҳиди пак шудааст. Киро кофта истодаед, ба ман росташо гӯед. Киро мекобем? Шавкат, мо инҷо киро мекобем? Падари Суманро бигӯ, мешавад. Суманаш ки аст боз? Дида будӣ ку ин хел гап мезад ку ҳамун кӯдак. Дин дон дан, яъне мо яъне падари Суманро кофту коб дорем. Падари Суманро гуфтӣ? Суманаш ки аст? Он духтарчае ки Левент нигоҳу бинаш мекунад ку. Мо бо Шавкат падари ӯро кофту коб дорем. Ба шумо чӣ алоқа дорад? Кори полис нест, магар шумо чаро мекобед? Ту чӣ мегӯӣ? Ин чӣ хел кор мешавад? Зуҳроҷон, аз падари духтарчаро ёфтан кори савобу хубтар аст, магар? Ғайр аз ин мо ба полис ёрӣ мерасонем. Зиё, ту киро фиреб медиҳӣ? Аз пушти ту шуда тӯямон вайрон шуд. Ту ҳоло ҳам ба ман дурӯғ мегӯӣ. Падари Суман дар клуб кор мекунад, магар? Ту киро фиреб медиҳӣ? Ин одам бисёр духтарбоз будааст, ба дискоклуб меомадааст. Барои ҳамин мо инҷо омадем. Ту вай одамро аз куҷо мешиносӣ, ки дида дастгир кунӣ, аҷабо? Вайро фотороботаш ҳаст, фотороботашро дорем. Фотороботи ӯ ҳаст? Кани расмашро ба ман зуд равон кун. Чӣ шуд ки ранги рӯят парид, калтакел аст? Ин чи аст? Лабай. Пагоҳ аввал ба назди комиссар Левент рафта инро исбот мекунам. Агар ба ман дурӯғ гуфта бошӣ, маф шуди, Зиё. Ту ҳам меоӣ. Ҳамин буд дурӯғ гуфтада? Ҳамин? Чӣ хел дурӯғ буд? Пагоҳ Зуҳро ба амният равад, чӣ кор мекунем? Ё худоё, ака гуфтам маъқулат нашуд. Ман гуфтам ки расм равон кун, худат кардӣ ку. Хомӯш, Шавкат, хомӯш. Маро девона накун. Ором шав. Ту бе ин ҳам аз пушти ҳамин янга девона шудаӣ. Занкалони чӣ? Ман ҳал мекунам. Пагоҳ ба амният меравам. Падари Суманро бо устод Аҳмад кофте мегӯям. Ҳал мекунам. Ту ором бош, ором бош. Лаънатӣ, ту девона ҳастӣ, ҳа? Ҳозир дар дасти Зуҳро фоторобот аст. Пагоҳ ба амният равад. Ин расм бо расми амният якхела набошад, чӣ кор мекунем, а? Чӣ кор мекунем? Чӣ медонам чӣ кор мекунем? Ба ман чӣ? Ту худат инро гуфтӣ. Маро бин. Ҳозир ба Левент занг мезанӣ. Фотороботи падари Суман дар дасташон ҳаст ё нест мефаҳмӣ. Иншоалло фотороботро доранд, Шавкат. Вагарна Зуҳро аниқ маро тарк мекунад. Хайр, рафтем. Ба куҷо меравем? Ба куҷо меравем? Роҳ гард охир меравем. Ақаллан падари Суманро меёфтем. Хонум Баҳор, ин болишро вай кунед. Опа. Попӯшояшро кашам ба роҳат хоб кунад. Мегӯям ки либосҳояшро нарасем, боз бедор нашаванд. Ҳа? Модарҷон, маро дигар танҳо нагузор. Ҷони ман. Хонум Баҳор, Суманро дигар танҳо гузошта намеравед, ҳамин хел не? Кошки маҷбур намешудам ки ӯро танҳо гузорам, аммо чӣ хеле ки гуфта будам, шавҳар шавандаам Суманро намехоҳад. Бахшишу ин хел бошад, чаро такроран баргашта омадед? Барои охирон бор Суманро дидан хостам. Бинед, ба кори шумо дахолат кардан намехоҳам, аммо то замоне ки Суқрот ва одамҳои ӯро дастгир карда ба зиндон напартоям, бояд инҷо бимонед. Онро дарк кунед, хонум Баҳор, ҷони шумо дар хатар аст. Ҷаноб, Калтакелас зинда будани шуморо донистааст. Шуморо кофта гаштааст. Бикобад. Ӯ маро намеёбад, аммо ман ӯро дар ҳама ҷо меёбам. Зуд барои ман духтари Калтакеласро ёбед. Дили Келасро мекафонам. Ҳама вақте ки нафас мегирад, ба ҷои ҳаво заҳр нафас мегирад. Зуд рафта ӯро ёбед. Хуб шудааст, ҷаноб. Хонум Баҳор, гӯш кунед. Вақте ки мо Суқротро дастгир кардем, шумо метавонед ки равед ва Суман бечора боз танҳо мемонад. Агар шумо ба мо ёрӣ диҳед ки падари Суманро ёбем, бисёр кори хуб мешавад. Чӣ хел ёрӣ дода метавонам? Мефаҳмонам. Шумо падари Суманро дидаед, ҳамин хел не? Ба амният рафта дар бораи шакли падари ӯ маълумот медиҳед. Мо бошем фотороботи ӯро тасвир мекунем. Бо ҳамин роҳ падари Суманро мо меёбем. Ғайр аз ин, пеш аз оне ки шумо меравед, духтар падарашро меёбад. Вагарна бе падару модар танҳо монда барои Суманҷон бисёр сахт аст. Ҳақ ҳастед, вале мутаассифона пурра дар ёд надорам. Солҳои зиёд гузаштааст, аз дастам омадаашро мекунам, аммо чӣ хел мешавад аз ростӣ намедонам. Чӣ қадаре ки шавад, хонум, чӣ қадаре ки шавад. Дар ниҳоят чӣ хеле ки нашавад, ҳатман падари Суманро пайдо мекунем. Одами хушбахт буда Келас. Чӣ шуд? Дар вақташ омадем. Бо Левент суҳбат кардам, он занро ёфтааст. Дар дарун фотороботи падари ӯро тасвир дорад. Хуб, каме ором шудам. Як кори дигар мон, расме ки ба Зуҳро фиристода будам, бо фотороботи ҳақиқӣ Зуҳро пай набурда иваз карданам лозим. Чӣ хеле ки гуфтам, ӯро ман кам дидам. Агар алҳол бинам, бале, ҳамин аст мегӯям. Чеҳраи ӯро дуруст тасвир кардан наметавонам ё росташ бовар надорам. Хонум Баҳор, кӯшиш кунед ки дар назаратон пайдо шавад. Майнаи сартонро об кунед. Яъне ягона чизе ки аниқ ба ёд дорам, он ҳам падари Суман мӯи лабҳои дароз ва паҳм дошт. Маҳмадулло Ҷурғот бурутоша барвақт кашид. Хубтар фаҳмон ки ин Маҳмадулло Ҷурғот корманди бозрасия, рассом нест. Камкам ҳунари рассомӣ дошт, ба ҳамин хотир даъват кард. Салом, Шавкат. Сӯзи янга нағзӣ? Иншоалло дурӯғ намегӯӣ, Зиё. Дар ин хел корҳо дурӯғ гуфтанамро фикр намекунӣ ҳар ҷо бошад. Бовар накунӣ аз Шавкат пурс. Ҳамин хел не, Шавкат? Кани гап зан, пак. Астағфирулло, янга чаро ин хел мегӯя? Ин кор ҷиддӣ аст. Падари Суман гум аст. Раҳмати модараш бошад чанд сол пеш мурдааст. Зане ки ӯро калон кардааст, ӯро модараш фикр мекунад. Ӯ ҳам тарк карда меравад. Духтарчаро дар роҳ мондааст яъне. Чаро мерафтааст? Охир ин бадбахтам шу кардания, чӣ коре кардания, кӯдака партофта рафтания. Чӣ хел одамҳо будааст, а? Ин ҳақиқат аст? О, янга. Не, дилам сӯхт. Қад баланд буд, бурути сиёҳи дароз ва Мӯи сараш паст буд ба фикрам. Бале, бале, паст буд. Ранги чашмош чӣ хел буд? Кабуд буд, сурх буд, сабз буд? Ба худо бовар надорам, аммо беранг буд ба фикрам. Бале, бале, беранг. А, бале, бале. Маҳмадулло ҷурғо чашмоша беранг кашид. Сиёҳу сафед, яъне ки чӣ хеле ки тасвир мекунӣ. Фукш, ҷоғаш чӣ хел буд? Ҷоғаш ин беақл инҷо чӣ кор мекунад? Магар девона аст? О, язна. Инро гир баъдан мебинем. Язна, муборак шавад, сари вазифа баргаштем. Раҳмат ҷонам, ташаккур, хуш омадӣ. Левен дар утоқаш аст? Левен дар утоқаш нест, ҳаминҷост, камтар пас меояд. Ба хайр аст? Бо Левен чӣ кор дорӣ? Падари Суманро мекофтааст. Дар бораи он маълумот гирифтан мехостам. Ташаккур, Язна. Ин хел бошад, ман Левентро дар утоқаш мунтазир мешавам. Шуд ҷонам. Толори мебели Акрам намунаҳои нотакрори мебели истеҳсоли Дубаю Малайзия, Россия, Чин ва Узбекистонро ба шумо пешниҳод менамоянд. Тарҳи зебову дилхоҳ, намуди назаррабо ва албатта дурдонаҳои машриқзамин акнун дар дастрасии сокинони пойтахт. Анвои мухталифи ҷиҳоз барои манзилу коргоҳатонро аз толори мо харидорӣ намоед. Мебел барои хонаи хоб, ошхона, меҳмонхона, мизу курсиҳои мувофиқ ба ҳар завқ бо нархи дастрас ва ҳам бо тахфифи 30%. Суроға: шаҳри Душанбе, маҳаллаи 33, кӯчаи Ҷаббор Расулов 71, каср 7. Толори мебели Акрам. Созӣ ҷурам? Хубам дӯстам, ту чӣ хел? Мешавад. Шавкат, ту моро каме танҳо гузор. Ту сухан кун. Ман рафтам. Ту дар инҷо чӣ кор мекунӣ? Она сарам дар бало аст. Ба ман ёрдам кун, қурбонат шавам. Ҳайрон шудам. Мисли ҳар вақта. Ошно, дур бош аз ман мегӯям. Дур бош, дур бош. Ай, айб мешавад ҳамкорам. Чӣ хел ҳамкор, а? Чӣ хел ҳамкор? Суман? Ҷонам? Чӣ хел ҳастӣ, яктои ман инҷо чӣ кор мекунӣ? Хубам, апайзуру модарам омад. Ҳозир бошад падарам меояд. Ай, ҷони ман. Ой, ранголат шуд. Чӣ хел ба ман монандӣ дорад. Ман ҳам бепадару модар бузург шудам. Аммо як бобо доштам, ки маро сарпарастӣ мекард. Ин кӯдакча ҳеҷ кас надорад. Якточаи ман бисёр хандаовар шудӣ. Ҷони ман. Акай Левин, маро даъват кардед? Қорнаи тиллофурӯш ин расмро нусхабардорӣ карда ба ҳамаи шумо тақсим кунед. Зуд бошед. Майла, шакар. Вале ҷаноби Левент, ман пурра боварӣ надорам, ки ин расм дуруст аст ё не. Вале раваду аз пешам барояд. Бале, ӯро мешиносам, аммо ин чӣ хел мешавад намедонам. Умед дорам, ки расм дуруст барояд. Хонум Баҳор, ҳар коре ки аз дасти шумо омад иҷро кардед. Акнун дигараш кори мо аст. Ташаккури зиёд барои маълумотҳои додаатон. Раҳмат. Мамнун. Иншоалло ки ӯро меёбем. Онал, қурбонат шавам, чаро намефаҳмӣ, а? Лутфан ба ман як дона фотороботи падари Суманро бидеҳ, вагарна Зуҳро маро маҳв мекунад. Ба ман чи, а? Чӣ коре ки мехоҳад кардан гирад. Калта келас, дигар рӯбарӯям набаро, ки медонӣ чӣ кор мекунам. Ту магар девона ҳастӣ? Мӯи сари Суман мисли мӯи сари апаш бисёр зебо шуда, михел не? Кани инро бидор, дигарашро ҳам бофам. Салом, ҷонам. Қувваи телефони ман тамом шудааст. Телефонатро намедиҳӣ, ки ба мактаб як занг зан? Май, мара бигӣ, шод дорад. Майлаш. Чӣ хел ҳасти, Суман? Хубам, амаки муаллим. Эй ҷон. Бигир. Раҳмат. Давом медиҳем. Ширинак, ин қадар ту ширин ҳастӣ. Бисёр зебо шуда, мисли Раҳмати мӯи калон, Суман. ҷонам. Чизе нест, раҳмат. Ана инҷо мегузорам. Раҳмат. Модар, модарҷон. Духтарам, духтари зебоем. Ай, Зуҳро, чӣ хеле? Левент, дар утоқат суҳбат карда метавонем? Албатта, албатта, пеш даро. Ин зан ки аст? Модари Суман не, вай зани ӯро калон кардагӣ Баҳор аст. Дар хонаи Левин меистад. Кош ин занро ташаккур мегуфтем. Бародар, чӣ хел ташаккур, ҳа? Ба ҷои ташаккур ту дар фикри худат бош. Ту чӣ кор кардӣ масъалаи сурата? Эй Шавкат, ту чӣ хел одам ҳастӣ, а? Мехостам, ки телефони Зуҳроро гирам, ту бошӣ телефони худатро ба ман дароз карданӣ шудӣ. Ман он корро ҳал кардам, ту бошӣ дар гӯши фил хобӣ. Масъалаи фоторобот, ҳа? Боз чиро дигар? Бародар, аз ту метарсам, бовар ку, тарсидам. Ва чӣ хел одам ҳастӣ, ҳа? Ба худо, хатарнок ҳастӣ. Тамом, хомӯш бош. Бифармоед, хонум Зуҳро, шуморо гӯш мекунам. Ҳа, агар дар бораи тӯй вайронкуниҳо пурсидан хоҳед, ҳоло кофтукоб дорем. Дар бораи он ягон маълумоти хурде ҳам агар пайдо кардем, ба шумо хабар медиҳем, парво накунед. Левент, ман барои он наомадам. Ҳамин хел, чӣ дард дорӣ? Ку гап зан? Падари Суманро кофтукоб доштаед, рост аст? О. Хуб, дар дастатон ягон фоторобот доред? Дорем, бале. Агар мушкиле набошад, метавонам бинам? Ягон проблема нест. Ҳозир инҷост. Марҳамат. Расме, ки дишаб ба ман равон карда буд, ҳамин буд, магар? Ҳамин буд? Не, набуд. Ҳамин буд, ҳамин буд, ҳамин буд. Маълум шуд, ки ба ман дурӯғ нагуфтааст. Ӯ ҳайвон кӣ будааст, ки бо шумо дурӯғ мегуфтааст? Ин расм дар ҳама ҷо ҳаст, магар? Бале, дар ҳама ҷо ҳаст. Шояд барои ёфтани падари Суман ба шумо тавонам кӯмак кунам. Савоб мегирӣ, Зуҳроҷон. Беқадар расмат бутам дар тана уз талбаҳо бичаспон. Ин чӣ хел одам будааст? Падари Суманро мегӯӣ? Падари Суманро мегӯӣ? Падари Суман то ҷое ки ман медонам, яъне як одами паданалати ноодам будааст. Дискоклуб ба дискоклуб мегаштааст. Корш фақат арӯсбозиву бераҳагардӣ. Ин хел бошад, ӯро дар дискоклубҳо ҷустуҷӯ мекунанд. Агар имон наоварда боша, ҳо. Ташаккури зиёд. Ба шумо ташаккури зиёд. Парво накун, ҷонам, падаратро ёфта ба наздат меорем. Охир коратро дидӣ? Магар ман ба ту дурӯғ мегӯям? Беҳуда гуноҳамро гирифт. Уф, зиёд, тамом, гапро дароз накун. Дар мактаб нусхабардорӣ карда тақсим кун. Ман бошам дар маҳалла тақсим мекунам. Бояд ҳардуямон падари Суманро биёбем. Бе падару модар бузург шуданро медонам, чӣ гуна сахту сангин аст. Падари Суманро ёфтанамо лозим. Майлаш, ҷонам. Одами ифлоса, ту чӣ хел духтаратро партофта меравӣ? Ӯро агар ёбам, бин чӣ кораш мекунам. Бешараф аст охир. Занро ҳомиладор карда партофта меравӣ, баъд боз ба қафоят нигоҳ намекунӣ. Э, тамом, Зуҳро, ором шав. Шаб омода бош, ҳамаи дискоклубҳоро мегардем, мекобем. Майлаш. Хайр, то боздид, ман меравам. Хайр, то боздид. Ман бояд Суқротро кобам. Бо падари Суман чӣ кор дорам? Аз куҷо ин кор баромада? Устод, як савол пурсам мумкин аст? Сарамро гаранг кардааст. Бипурс, писарам, бипурс. Устод, суперқаҳрамон шудан ҷоиз аст? Медонӣ, суперқаҳрамон ҳар ҷо тағйир меёбад, Ҳиҷрӣ. Яъне чӣ хел, устод? Ана ин хел, Ҳиҷрӣ. Агар он суперқаҳрамон мусулмон бошад, ҷоиз аст. Набошад, ҷоиз нест, Ҳиҷрӣ. Чаро? Чунки суперқаҳрамони мусулмон барои наворбардорӣ қаҳрамонӣ намекунад, дар роҳи Худо қаҳрамонӣ мекунад. Худо аз шумо розӣ бошад. Аз туам розӣ бошад, Ҳиҷрӣ, аз ту. Рӯз ба хайр, устод. Устодҷонам, ин қадар босавод ҳастед шумо. Устодам айнан ҳамин хел ҷавоб медод. Бале, бале, ҳамин хел ҷавоб медод. Ин хел бошад, устодамро халал намерасонам. Офарин ба ту, Ҳиҷрӣ. Омада истодааст. Чӣ хеле ки гап задем, ҳамон хел кунед. Парво накунед, хонум Санам. Ҳозир бошад, ҳама ба ҷояш гузарад. Ин духтарро бин, мисли моҳтоб аст. Даф шавед аз ин ҷо, розаҳои ифлос! Ёрӣ диҳед! Чӣ шуд, хонум? Мо одамхӯр нестем. Ёрӣ диҳед! Розанҳо, ёрӣ! Лутфан ин хонумро озор надиҳед. Ин ки аст? Ман муаззини масҷидам. Ҷаноби муаззин, ту оҳиста оҳиста дур шав. Рафта аз он бигӯ. Ин корҳо барои ту нест. Бародарони азиз, ин хел корҳоятон хато аст. Занҳоро озор додан асло ҷоиз нест. Муаззин, ба ту гуфтам ба масҷид рав. Намефаҳмӣ? Мулоҳоро эҳтиром мекунам. Эҳтиром мекунам, аммо зебоча, бо ту дар дигар ҷо суҳбат карда шинос мешавем. Хонум Санам, дар пушти ман истед. Як лаҳза. Бузургони мо бисёр хуб гуфтаанд, ки одамро бо гап мегӯянду ҳайвонро бошад бо калтак. Шумо ҳайвон будед, ба Худо. Хонум Санам, хуб ҳастед? Ин инсонҳо ҳайвон буданд. Ҳиҷрӣ, маро наҷот додӣ. Ту акнун қаҳрамони ман ҳастӣ. Медонистам, ки маро дӯст медорӣ. Тамом, тамом, хонум Санам. Чӣ алоқа дорад, хонум Санам? Чӣ хел ман туро дӯст медоштам? Не, не, ту маро дӯст медорӣ, Ҳиҷрӣ. Акнун метавонӣ инро ба ман бигӯӣ. Агар маро дӯст намедоштӣ, ҷонатро дар хатар намегузоштӣ. Хонум Санам, ҳар касе ки дар ҷои ман мебуд, ҳамин корро мекард. Зане ки дар мушкилӣ афтидааст, кадом мусалмон ёрӣ намедиҳад? Лутфан. Акнун ҳиссиётатро дигар пинҳон накун, Ҳиҷрӣ. Яъне ба ман гуфта метавонӣ. Хонум Санам, бинед, динамон ба муҳтоҷон ёрӣ диҳед мегӯяд. Яъне шуморо не, дар маҷмӯъ мегӯям. Боз мусулмон дар роҳи Худо бояд қаҳрамонӣ кунад, на барои худнамоӣ. Рӯзатон ба хайр бошад. Аммо хонум Санам, пули додаат хеле кам будааст. Шумо бояд худатонро мепартофтед ку? Ё ин ки дар ҳақиқат шата хӯрдед? Ҳоламонро бин. Мисли масхарабозҳо менамоем. Намебинед? Ӯ моро латукӯб кард. Харро дар обчакорӣ чунин намезананд. Аз ростӣ шуморо маъюб кард? Маъюб чӣ? Фалаҷамон кард. Надидед? Маслиҳатамонро се баробар медиҳед. Ё Худоё, Ӯ маро аз ростӣ дӯст медоштааст, а? Ин одамонро аз ростӣ задааст. Агар дар ҳақиқат маро дӯст дорад, Зуҳроро барои дар кӯча баровардан ҳанг задан мунтазир намекунам. Чӣ кор карда истодаед? Ин расмро устод Аҳмад дод. Падари ҳамон духтарча ки гум шуда буд, падари ҳамон аст. Ҳамин расмро бояд дар ҳама ҷо часпонем. Хуб, офарин, кори хуб мекунед. Дар ҳама ҷои Истанбул часпонед. Фаҳмо? Фаҳмо. Фаҳмо. Хайр. Пеш аз омадани ҷаноби Акрам аз Амрико инҳоро хонадор кардан лозим, вагарна нақшаи меросамон барбод меравад. Парво накун, аяҷонам, онҳоро хонадор мекунам. Ай, чӣ хел хонадор мекунӣ, Самӣ? Чӣ хел хонадор мекунӣ? Яъне Зуҳро барои вайрон шудани тӯяш Калтакеласро гунаҳгор кард. Ман ҳал мекунам, парво накун, ая. Бе ин ҳам ҳозир байни Зуҳро ва Калтакелас нофаҳмие нест. Аз ин арӯсаки Зуҳро шунидам, ки онҳо якҷоя падари як духтарчаро ҷустуҷӯ доранд. Падари кадом духтарчаро ҷустуҷӯ дошт? Як рӯз ҳамроҳи Шавқат як духтарча омада буд ку, вай номаш Суман. Суман. Ай, тамом, тамом, ба ёдам омад. Ай, Самӣ, онҳо ҳамроҳ ки ин корро кунанд, ба якдигар наздиктар мешаванд. Албатта. Нағз, нағз. Албатта. Бисёр нағз, албатта. Оҳ, Тулинҷон, аяҷонам, бисёр бисёр заҳмат кашидаӣ. Офарин, офарин, ки чунин духтари нозанин ба воя расонидӣ. Ҳа, шумо чӣ кор карда истодаед? Аз паси чӣ ҳастед? Ай, Мелис, аз паси чӣ мешудем дигар? Касоне ки тӯйро вайрон карданд, дар кофтукови онҳо ҳастем. Чӣ хеле ки медонӣ, тӯи Калтакилас ва Зуҳро дар ниҳоят вайрон шуд. Вайрон шуда бошад, шудан гирад, ба мо чӣ? Мо ҳам ҳаминро гуфта истодаем. Ба мо чӣ? Ба мо чӣ? Домулло Зиё, кани ба берун баро. Кӣ бошад ин хел дод зада истодааст? Чӣ гап аст? Ту чӣ хел падари маро девона кардӣ, ҳа? Ман ақли туро аз сарат мегирам, беақл. Боз шарм накарда муаллими дарси дин шудаӣ. Домулло ба домулло чунин рафтор мекунад. Аяҷон, аяҷон, Тулинҷон, як лаҳза ист, як лаҳза ист, ман худам худам ҳал мекунам. Худам, бигузор худам рафта бинам. Самӣ, ман худам мебинам. Ай, Самӣ. Бародар, ба хайр бошад, ту кистӣ? Зиё дар куҷост? Зиё гуфтӣ? Хуш, бачаҳо, ин расмҳоро ба рафиқонатон тақсим кунед. Шояд ба ин кори нек ҳамроҳ шавад. Бачаҳо, як рӯз ба дарсамон як духтарча омада буд, ку падари ӯст. Яъне шумо ҳам агар дар маҳаллаатон ин расмҳоро часпонед, хуб мешавад. Шояд пайдо шавад. Бечора. Бародар, чӣ хел Зиё? Инҷо Зиё гуфтани одам зиндагӣ намекунад. Бале, буд, вале мурд. Ман ҳам медонам, ки мурдааст. Медонӣ? Хайр медорӣ, боз чаро омада инҷо Зиё гуфта дод мезанӣ? Инҷо магар қабристон аст? Ман писари Домулло Азмӣ ҳастам. Домулло Азмӣ? Ая, вай муллои девона аст ку, ана ӯ. Ау! Соз, соз гап зан. Падари ман девона набуд. Зиё гуфтани бешараф падари маро ба ин ҳол гирифтор кард. Барои ҳамин номаш дар забонам часпидааст. Ҳозир ба ман бародари дугонӣ ки ӯ Аҳмад Шимшек лозим. Ӯро чӣ кор мекунӣ? Чӣ кор мекунам? Корд мезанам. Самӣ, ин одам аз куҷо пайдо шуд? Бисёр хатарнок менамояд. Ай, агар ин Калтакеласро кушад, бо Зуҳро хонадор намешавад. Нақшаамон барбод меравад. Бояд сари роҳашро гирем. Аммо чӣ хел? Аммо ин хел. Ман ин хел одамҳоро мешиносам. Ҳаёти инҳо фақат воҳима аст. Ту ба ман гузор, ман ҳал мекунам. Бас будагист. Ман мешинам шуморо интизор шуда. Ҳозир, ҳозир. Ба ман гӯш кун. Воҳима маро дар ин дунё Самии Шағғол гуфта мешиносанд. Барои ҳамин ҳозирак аз ин ҷо рав, то ки вазъиятат бад нашавад. Маро бошад Камоли Сиёҳ мегӯянд. Касе ки шапоти маро хӯрад. Ҳей, инҷо чӣ гап аст, а? Ту магар роҳзан ҳастӣ, ба хонаи мо ҳуҷум карда медароӣ, а? Ай, Мелис, ӯро ба ҳолаш гузор. Модар, раҳоям кун, фаҳмем ки ин мард чӣ мехоҳад. Кани гап зан, забонатро хӯрдӣ. Вай, хонум, бародари дугоне ки Зиё Аҳмад Шимшек гуфтани одамро ҷустуҷӯ дорам. Эй, безор кардед охир ба ин Аҳмаду Зиёятон шумо, а? Ӯ дар коллеҷи Усланмаз аст. Рафта дардатро ба ӯ бигӯй. Дигар ба ин ҷо қадаматро нагузор, фаҳмидӣ? Коллеҷи Усланмаз гуфтӣ? Раҳмат. Вай, яъне ташаккури зиёд, лутф доред. Барои нороҳат кардан маъзарат мехоҳам. Э, духтар, ту чӣ кор кардӣ? Макони Келасро гуфтӣ? Ин духтари ту суроғаи калта Келасро дод. Агар ин девона рафта Келасро ягон кор кунад, ҳамаи нақшаҳоямон барбод меравад. Вай, коллеҷи Усланмаз не, коллеҷи Пасланмаз. Даматро гир! Вай, бубахшед, узр мепурсам. Ту ҳоло ҳам инҷоя? Ҳозир меравам, вале баъд аз номи шуморо гирифтан. Давшав, рав, кӯчагард. Рӯз ба хайр, хонум. Бо умеди дидор. Меоям, Аҳмад Шимшек, калимаатро арза кун. Ман бояд ҳозир рафта Калтакеласро огоҳ кунам. Имзо накарда набояд ҷаҳаннам равад вай. Бачаҳо, дар дини мо ба бесоҳибон, дар кӯча мондагон, ғарибон ёрӣ расондан ибодати бузург ҳисоб мешавад. Фаромӯш накунед. Ба хайр бошад, иншоалло. Марҳамат. Устод Аҳмад, бахшиш ки ба дарсатон халал расондем. Ин ҷаноби Ҳақназар. Ҳеҷ гап не. Комиссия ҳаст, мехоҳад дониши талабагонро бисанҷад. Албатта, хуш омадед, устод. Марҳамат. Хуш бошед, ҷаноби Аҳмад. Ҷаноби мудир синфи шуморо беҳтарин синф дар ин мактаб гуфт. Ман бошам хостам аз наздик бинам. Хуб кардед, ҷаноб, бифармоед. Духтарам, ту аъроф дар куҷост? Аъроф? Аъроф номи яке аз кӯчаҳои серодами Истанбул аст. Дар пушти маҳаллаи Арпа ҷойгир аст. Хомӯш. Духтарам, модаме ки намедонӣ, дурӯғ нагӯ. Биншин. Ту дар кадом намоз саҷда намекунанд, писарам? Дар намозе ки росто хонда мешавад. Хуб, писарам, номи намозро пурсида истодам. Намозе ки росто мехонӣ. Шин, писарам, шин. Ташаккури зиёд. Ту шартҳои имон кадомҳоянд? Боварӣ, устод. Шин, писарам, шин. Духтарам, ту дар кадом ҳолат намозро қазо хондан мумкин аст? Намози қазоиро баъд аз қазо кардан хондан мумкин аст, устод. Шин, духтарам, шин. Ту Бале, устод. Ба пеш, ҷонам. Шартҳои ислом кадомҳоянд? Намоз хондан, закот додан, ба ҳаҷ рафтан, Аз ҳаҷ баргаштанд. Эшин, ҳамаро шарманда кардӣ. Ту ба ҳоли худат биханд. Ҷаноби мудир, охир ин синф беҳтарин синфи мактаб буд ку? Дар асл синфи беҳтарини мактаб ҳаминоанд. Аммо имрӯз инҳоро чӣ бало задааст, ба худо нафаҳмидам худаман. Ҷаноби Аҳмад, дар ин синф чӣ аҳвол аст? Бовар кунед ҷаноб, аҳволи синф яъне хуб буд, аммо ҳозир чаро ин хел кардан ман ҳам нафаҳмидам. Духтарам, ту дар имтиҳон чанд гирифтӣ? 5 гирифтам устод. 5 гирифт. Писарам, ту чанд гирифтӣ? 4 гирифтам. Ту? Ман 5 гирифтам устод. Ҷаноби Аҳмад, варақаҳои имтиҳониро ҳатман дидан мехоҳам. Албатта устод, ҳозир нишон медиҳам. Ана нав сарамон дар бало гирифтор шуд. Бифармоед устод. Устод, шумо дар варақаҳои холӣ чӣ хел баҳо мондед? Не устод, ман дар варақи холӣ баҳо намондам. Баъди кори хатӣ аз инҳо шифоӣ имтиҳон гирифтам. Мувофиқи он баҳои ин бачаҳоро мондам. Чӣ хел? Шумо маро масхара доред? Бовар ки накунед, аз худи бачаҳо пурсед. Дар асл талабаҳо надорам, барои ман беҳтар аст. Писарам, ту? Лабай? Дар Қуръони Карим аввалин сура кадом сура аст? Сураи Фотиҳа аст. Офарин, шине. Ту духтарам, ҷаноби пайғамбарамон охирон хутбааш, хутбаи видоро кадом сол хонда буд? Соли 632 устод. Офарин духтарам, бишин. Ту бигӯ. Дар охират вазни гуноҳон ва савобонро чен мекунанд. Тарозуи адолати илоҳиро чӣ мегӯянд? Мизон мегӯянд устод. Офарин, бишин. Писарам, ту. Ҷаноби пайғамбарамон ҳазрати Муҳаммад саллаллоҳи алайҳи ва олиҳи ва саллам кай ба дунё омадааст? Соли 571 устод. Офарин писарам, шин. Духтарам, ту. Ҷаноби пайғамбарамон дар чанд солагӣ даъватро шурӯъ кард? 40. Офарин духтарам, шин. Ҷаноби Аҳмад. Лабай устод. Методи дарсҳоятон хуб будааст. Ман ин методро ба вазорати маориф барои амалӣ намудан дар дигар мактабҳо пешниҳод мекунам. Лозим набудагист устод. Ҷаноби комиссия, чиҳо мегӯед? Ин кор ғайриимкон аст. Бояд ки хатӣ ҳам бинависанд. Муҳим ёд гирифтани талабаҳо нест магар? Бисёр хуб омӯхтанд. Дарсҳои хуб устод. Раҳмат устод. Рӯз ба хайр. Рӯз ба хайр. Дарсҳои хуб бачаҳо. Офарин. Ташаккури зиёд. Коратро кардӣ Аҳмад Хуҷа. Комиссияро танҳо нагузор. Хуб шуд ки донистем, вагарна дар назди онҳо шарманда мешудем. Албатта бачаҳо, вагарна ман ба шумо баҳои 4 ва 5 ва 6 намемондам. Хайр, ин Касе нигоҳ намекунад? Гум шудааст. О, Санамҷон, чӣ хел ҳастӣ? Зиндагиҳо чӣ хел аст? Ин хел шинам. Чӣ кор кардӣ? Ҳиҷриро ба худат ошиқ карда тавонистӣ? Ӯ бе ин ҳам ошиқи ман аст, вале ба ман гуфта наметавонад. Шармгин аст, муаззин аст ку? Бале, бале, бале. Биханд ту. Вақте ки ба кӯча баромада ҳанг мезанӣ, ман он вақт механдам. Кӯча мунтазири ту ҳаст, ҷонам. Хоҳем дид мунтазири ки аст, ҷонам. Вақт кам монда, Санамҷон. Як қадам мон. Ба ин зиёд мунтазир шудан лозим нест, ҷонам. Чунки имрӯз ӯ ҷони маро дар роҳ аз авбошон халос кард. Хабар надорӣ? Нашунидам. Хайр чӣ? Наҷот дода будааст. Ҳиҷрӣ омода аст, ки ба ҳама ёрӣ расонад. Ба фикри ман ӯ савоб гирам гуфта ин хел кардааст. Санамҷон, ҳамааш барои савоб аст. Беҳуда ба дил гирифтаи ту. Ҳамин хел фикр кун, ҷонам. Ҳиҷрӣ ба хотири ман он одамҳоро ҳамин хел лату кӯб кард, ки агар ту аҳволи онҳоро медидӣ, мефаҳмидӣ, ки шартро бохтаи, ҷонам. Бале, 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 бале. Ба ман чизе нашавад гуфта, ту ҳолашро як бор медидӣ. Ба наздам омада, Санам ҷон, чӣ хел ҳастӣ, хуб ҳастӣ? Ба ту чизе шавад, ман чӣ кор мекунам, гуфт. Ҳиҷрӣ чунин гуфт? Бале. Санамҷон, ту хаёл бофиро сар кардаӣ? Вақте ки ҳиҷрӣ омада ба зери поям меафтад, танҳо чеҳраи туро ана он вақт диданро орзу мекунам, ҷонам. Майлаш, мебинем. Танҳо хаёл мебофӣ, Санамҷон. Хайр, майлаш. Акнун ман равам, ки корҳоям хеле зиёд ҳастанд. Инҷо беҳуда нашинам. То боздид. Ман бояд дарҳол ягон кор кунам, а? Вақтам рафта истодааст. Аҳ, ҳиҷрӣ, оҳ, сӯзонди маро. Намехе, Шавкат. Бояд аз паси Суқрот бошем. Кофтукоби падари Суман ба миён омад. Мемур духтарашро соҳибӣ кунад. Чӣ хел хуб аст, ба воситаи ӯ кори савоб карда истодаӣ. Агар Суқрот дастгират карда ба он дунё фиристад, рост ба ҷаннат меравӣ. Ту чиҳо мегӯӣ, Шавкат? Аст барои Худо. Ҷаноби Аҳмад! Ин дар инҷо чӣ кор мекунад? Ҷаноби Аҳмад! Чӣ шуд? Ҳаётатон дар хатар аст. Ту чиҳо мегӯӣ? Ӯ туро мекушад. Кӣ мекушад, бародар? Суқрот мекушад? Не, Суқрот не, Камоли Сиёҳ. Камоли Сиёҳ? Камоли Сиёҳ ки аст, бародар? Ман чӣ медонам, Шавкат, якум бор мешунавам. Писарам, ту чаро бо маҳбас рафтӣ? Падар, инро ҳам ба хотир надорӣ? Чаро ба хотир надорам? Оҳ, Машимшек, оҳ, Машимшек, падарамро ба чӣ ҳол гирифтор кардӣ? Ҳофизаашро ҳатто аз даст додааст. Мекушам туро. Ин Камоли Сиёҳ писари Муллоазмӣ будааст. Туро сабаби девона шудани Муллоазмӣ медонад. Ё Худоё, чӣ алоқа дорад? Мо ӯро ба ин аҳвол гирифтор кардем. Гарчанде ки ман гуфтам, ки устод Аҳмад мисли домулло Зиёдулло нест, вале бовар накард. Маълум, ки мисли падараш худаш ҳам девона буда. Устоз Аҳмад, ӯ бисёр одами хатарнок менамояд. Имзо накарда намуред бо. Чӣ хел имзо? Ту чиҳо мегӯӣ? Ба Зуҳро хонадор нашуда намуред мегӯям. Яъне бубинед, хонадорӣ чизи муҳим аст. Дар байни ҷамъият ҳам чизи муҳим аст ҳамин. Шумо ҳамчун як муаллим хубтар медонед, ки ту чиҳо мегӯӣ? Зуҳро мегӯям, туяш барбод рафт, ба Худо. Духтар дарбадар шуд. Оҳ, Камоли Сиёҳ, гурезед, ҷаноби Аҳмад, ҷаноби Шавқат, гурезед, гурезед, гурехтам, ана ман ҳам, шумо ҳам гурезед. Чаро мегурехтем, а? Кани биёяд, сиёҳай, сафедай. Шавкат, беақлона гап назан, худатро гизала накун. Ба бало гирифтор нашав, дар ҷоят ист. Ё Худоё! Шавкат, кани инҷо биё, чӣ кор мекунӣ? Дар ҷоят ист, гуфтам. Э, бародар, ту ба ман кор нагир, ман ин масъаларо ҳал мекунам. Ту худат кӣ ҳастӣ, ки аз паси бародари ман меоӣ? Лаънатӣ. Ту кӣ ҳастӣ, а? Зурӣ! Чӣ хел ман кӣ ҳастам? Ман вай бародаре, ки аз пасаш меоӣ ку? Ана ҳавай бародари ман аст, ман бародари вай ҳастам. Кани инҷо биё, муҳофизи ман. Ин аст, ин аст мулои сохта. Бин, бин, ман айна ин аст, ин аст мулои сохта. Падар, ту инҷо биё. Даматро гир, муттаҳам, ман туро шинохтам. Биё, падар. Бародари домло Зиёе, ки падари маро девона кардааст, ту ҳастӣ? Э, бача, Ҳабиб Нурмагомедов шогирди ҳамин мардакай, эҳтиёт кун. Шавкат, хомӯш бош. Бача, алои чашмша бигирам. Хомӯш. Бародари ту падари маро девона кардааст. Ман бошам туро девона мекунам. Боқимондаи ҳаётатро дар кӯчаҳо бо найнавозӣ мегузаронӣ. Бародар, аз барои Худо, аз паси корат шав. Қасдатро аз ман нагир. Чӣ хел қасд, а? Номи ман Камоли Сиёҳ аст. Ман худам бало ҳастам. Он ҷо чӣ гап аст? Войдо, Камоли Сиёҳ устод Аҳмадро мекушад, ака. Лаънати ҳаминаш намерасид. Рафтем, рафтем. Хуб, бародари азиз, ман чаро падари туро девона мекардам? Девона кардӣ, ӯро девона кардед. Падари ман одами солим буд, домулло буд, шумо девонаш кардед. Ин хел бошад, аз худаш мепурсем, аз падаратон мепурсем. Домулло, шуморо ман девона кардам? Ман девона нестам, девона туӣ, сохтакорӣ девона. Дидед, падаратон қабул надорад, ки девона аст. Девона нестам, мегӯяд. Девона аст, магар намебинӣ? Ту ба падарат чӣ гап зада истодаӣ, ҳа? Девона будааст, одам падарашро девона мегӯяд? Ту аз ҳад гузаронидӣ, харбача. Падар, ин хел накун, дар назди ҳама айб аст охир. Ту тамом шудӣ, ту дигар аз дасти ман халосӣ надорӣ. Бахшиш мепурсам, писарам девона шудааст, маъзарат мехоҳам. Дематак. Ин одам не ки одам нашид ку. Пеш дарам. Устод. Лаббай, ҷаноби Канон. Камол беодоб аст, бо диққат будан лозим. Чизе не, ҷаноби Канон, чораашро меёбем. Бояд гӯям, ки аз дунболи одамҳое, ки тӯйро вайрон карданд, будам. Агар дастгир кардам, ба шумо хабар мерасонам. Лозим нест, ҷаноб, тӯй вайрон кардагиҳоро ёфтам. И ёфтам гуфтед? Кӣ буданд? Суқрот. Суқрот гуфтед? Намурдааст, аз пасам будааст, хоҳед. Оппо. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Худованди субҳон ҳазрати Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи вассаламро вақте ба паёмбарӣ барангехт, ки дунё ба марҳалаи поёнӣ расида буд, нишонаҳои охират наздик ва мардум дар гумроҳӣ. Дар ин ҳангом Худованд ҳазрати Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи вассаламро паёмрасон ва барои мусалмонҳо сарбаландӣ қарор дод. Сипас Худованд китоби муқаддаси Қуръонро барои мо нозил фармуд, китоби наҷотро. Қуръон нурест, ки хомӯшӣ надорад, чароғест, ки дурахшандагии он охир надорад, дарёест, ки умқи он дарк нашавад ва роҳест, ки равандаи он ҳаргиз гумроҳ нагардад, ҷудокунандаи ҳаққу ботилест, ки дурахшиши далелаш ҳаргиз хомӯш нагардад. Қуръон биноест, ки сутунҳояш ҳеҷ гоҳ вайрон нашавад, шифодиҳандаест, ки бемориҳои ваҳшатнокеро даво мебахшад. Азизон, бар сари беморон Қуръон бихонед. Китоби Қуръон қудратест, ки ёваронаш шикаст надоранд ва ҳаққест, ки ёрикунандагонаш мағлуб нашаванд. Қуръон маъдани имон аст, дарёи илму дониш аст, сарчашмаи адолат ва наҳри ҷории адл аст, дарёест, ки ташнагони он обашро комилан натавонанд кашид ва чашмаест, ки обаш камӣ надорад. Муҳтарам ҷамоат, хонаест, ки мусофирон роҳи онро фаромӯш нахоҳанд кард. Худованд Қуръонро фурӯнишонандаи ташнагии илми донишмандон ва борони баҳор барои қалби фақеҳон ва роҳи густарда ва васеъ барои солеҳон қарор додааст. Арабҳо пеш аз нузули китоби Қуръон, шумо медонед, ки духтарҳояшонро зинда ба зинда мегуронданд. Бародар, ин бехудову бединҳоро бина, инсон фарзанди худашро зинда мегуронад магар? Худованд бо фиристодани ин китоби муқаддас ҳамаи расму оини нопоки замони ҷоҳилиятро аз байн бурд. Қуръон ин қонуни Худо дар рӯи замин аст, пас ба он амал кунед. Марҳамат аст, раҳмат аст барои касоне, ки аз он панд мегиранд. Намозро бар уҳда гиред ва онро нигаҳдорӣ кунед. Бисёр намоз хонед ва ба намоз худро ба Худо наздик созед. Намоз дастуре аст, ки дар вақтҳои хос бар муъминон воҷиб шудааст ва кӯшиш кунед, ки онро тарк насозед ва ҳамеша барпо доред. Оё ба ҷавоби дузахиён гӯш намедиҳед? Он ҳангом ки аз онҳо пурсиданд, чӣ чиз шуморо ба дузах кашонд, онҳо гуфтанд: афсӯс, ки мо аз ҷумлаи намозгузорон набудем. Ҳамоно намоз гуноҳонро ба монанди баргҳои тирамӯ мерезонад ва банду занҷири гуноҳонро аз гарданҳо мекушояд. Муҳтарам ҷамоат, тамошои бозии футболу филмҳову сомонаҳои интернетӣ соатҳои дароз давом мекунад, аммо намоз беш аз 10 дақиқа вақтро намегирад. Қуръонро на танҳо тиловат кунед, балки ба он амал намоед. Худованд моро аз ҷумлаи ҳофизони Қуръону намозро барподорандагон қарор бидиҳад. Муҳтарам ҷамоат, иншоаллоҳ. Бародарони азиз, як чизро гуфтаниям. Духтарчае, ки номаш Суман аст, падарашро кофту коб доранд. Берун аз масҷид фотороботи падарашро ба шумо тақсим мекунам. Сураташро дар усталбаҳое ки курсҳои омӯзишӣ часпонда шудааст, дар болои онҳо часпонед. Худо аз ҳамаи шумо розӣ бошад, иншоалло. Омин. Ман агар инро ёбам, то субҳ мушт мезанам, аммо гуфтам ба хотири духтарча кори савоб кунам. Ту дар ин ҷо чӣ гум кардӣ, а? Ҳамёнатонро афтондед. Акнун бо ту ҳамсоя шудем. Барои ту ба дастони худам шӯрбо пухта овардам, иҷрӣ. О, дар дохили ин қаҳваҳо чӣ меандозӣ? Маззае ки қаҳваҳои ту дорад, аз ҳеҷ кас надорад. Дар ҳами якумуш як 200 кило тилло меёбам. Ҳоло ҳамон зан ва кӯдакро наёфтед. Ин чӣ хел калиди мошин аст? Оригинал аст, кори дастист. Ин ҷо мунтазири баромадани онҳо мешавем. Аканал ба Мамадулло ҷирғота барам ташкил биёрам, кишна. Ҳолис, таслим шавед, таслим шавед. Каме бибинед, ки ягон тош падари ӯ ҳаст ё нест. Падари Суман аст ҳамин одам. Падари Суман ҳамин аст?